Салом алейкум. Алейкум салом. Чӣ хеле бародаро. То се рӯза. Се рӯзи дига бародаро. Ва шамаш меша. Кору боро саломатиё. Иштияк. Тинч. Тайёриё. Тоже тинч. Намедонам ай кадом сабабе хай рӯбарӯи шумо ин панҷум рӯбарӯ мешавам аз сёмка дорум. Чӣ хеле ки ҳами батлеро пешай батл рӯбарӯ да чӯво ҳам хеле спокойни мирниан ки метарсам ам батла гузаронданда. Омадан мо ҳам яки мақсад рӯбарӯ бишинем ягон чарчак нимо хаста. Мақсад ҳамое ки ягон савола ягон гапа мақсад ҳуиш кини хеле дар шамо чарчак нимо гап асар ки чарчак нимо барода. ҳама ҳар дишмура ҳамиҷа пешай батл овардан южам гапи май. Ин яз мо барода ка чарчак нимо афташ кини. Зачем так да 28 числа да батли? Мо чӣ гап дорем ҳамунҷа мегем мақсад. Чӣ гап аста фаҳмидам мехоҳем муфлисо хӯш. Нема фаҳмидим ак ҳамаш ҳаму хелае не ки бо гуфти ҳамун гапо пресс-конференсия перед матчам астай перед боям астай ки перед батлайда мақсад ай ҳамин нигоҳ карда одамо чиро аждат кардан метонанда. Хай мақсад шодӣ тайёриё чӣ хеле ай? Шукр, мақсад хай ягон ҷо як чиш нестад биёду чӣ медонӣ чира тез ришад меманда. Мисол ҳами судиёро бифаҳмем ҳамон ки ришад мекуна мисол ҳами кора тамом ягон гап нест. Мисол баъд тайёрем ҳамҷа маъмул мешавад. Чӣ хеле аки баъд бизгараву ҳамон мисол главное бахшӣ бизгара якумеш ки ҷои ҷамъиятияй бахшӣ бе ягон фикри мисол ягон нияти бад нест чизе аста ҳамҷа суҳбат мекунем мехезем ва падилан мешем. Масъалаи судиё ҳамияи бачаҳо ки мо гуфтем дар доварӣ акаи Шаҳрёр, акаи Равшан ва акаи Бахтира монем. Се нафара монем. Мутаассифона пули калони баъд гуфтестиян агар ҳамихе бигирем. Як суммае ҳастае ки натури вай пакриват намекуна. Шояд ҳамун рӯзи батл даже вход ҳамун чиза пакриват накуна. Гуфтем як судя монем аи се нафар ягонташ розӣ нашидестае ки тоқа судид куна. Ва сеюм варианти мо ҳамияе ки акай Хисрав абада мақсад ба кала гирифт тоқа судид кардана. Ва ҳамира мо шумода пешниҳод кардестем ки ҳарддам бояд розигии ҳардд боша ки оё шумо розӣ мешен да тоқа судид кардани абада. Мо ҳам гап мудаёт мунам фармадро. Абадарам вариант ҳам мақсад. Ё чиш нест. Агар манам пурсӣ ҳамчун. Яъне ҳардд розиен ки тоқа абада судид кунад. Иҷа ягон вай нестай мисол форс-мажор меган ё ки вай мешид ки ман ҳамин гапа просто нагуму ҳамун рӯзи батл просто ҳамун одама бигирам судя биёрам монум мисол ба уҷа вай кунем. Ман бо як бор дига мақсад пурсидестам ки ай сабабе ки суммон намераса намераса не мерасаву просто слишком расходи бад мешавада мардак бари слишком расход калони бад мешавад. барои ҳамин гуфтем ки судя тоқа акаи Хисрава занг задем тоқа судид кардана ҳамун нафар ба кала гирифт. Акаи Шаҳрёра гуфтем акаи Шаҳрёр гуфт ки бояд се судя боша. акаи Равшана гуфтем акаи Равшан мега ман бе акаи Шаҳрёр агар дар судягӣ набоша ман намекунам судягӣ. Ва ҳамихе акаи Бахтӣ акаи Бахтӣ кати ку ман гав назадам
и баяд одам гуфт ки мо катиш гав мезанем хулосаша мегем ҳамун хе дига на ҳамун одамоам мисол занг назадану хулосаи ӯ акарам нагуфтам мақсад саидҷон гӯш кун бародар ҳамин мешава ҳамун бародарам мисол мо як возраст ҳастем ки мо наметонем судит кардан маразад ё задимеш ая тарaf бихелам бигири любой инсон рози мисол ҳамин батл хела пешара кардага уже медона ки чӣ кор мекуна ки чӣ мега ҳамин хачаб як аст бошад як асту вариантита ҳамун суклом надестак правильно бале ҳамун базар нест ҳамун суклом нест миннатдорӣ ма ба ҳарди шумо баён мекунам ки мисол морам мефаҳмем да мақсад хулоса масъалаи судя ҳамин буд масъалаи батл 28 апрел соати 12:00 нархи даромад 50 сомон ба як бор дига ай шумоам хоҳиш мекунам ай сабабе ки рекламаи мо сустай шодӣ наврӯз дар инстаграмотонай дар каналотонай ҳамин чизам шуморам вай кунен хали меган реклама кунен ва ҳамихе брава бачода хай такта бигирем дига кору боротон чӣ хелай наврӯз шодӣ ячия ай худат пурсим мам халия недаразумени даем ёки намедонам натури баром бас кард репа ростиш ман имрӯз бояд қатеш во бихӯрам кун мебинем акун насколько ма ай репш дарк кардам ман репша гӯш кардам охирон реп номи темаш ба фикри ма вай охирон репш дар сайти рептиҷиай мақсад охирон бор ҳамкорӣ ба рептиҷиай ёки натури бас кардай барое ки як галанамуд меҳроҷ гап зад агар кам талак дар бораи ҳамин кор агар дар бошаи видео як чи лайфа чи ҳам хеле кардем хай ира ба фикрам ба рӯзои наздик мефаҳмем чӣ гапай ба фикрам агар реп ҳафта бигира уже ҷада маълум мешава сири гемарроиша меги шодӣ карам мегум на суҳбат кунем батли взрослӣ хай ҳамин чизе ҳаст хай ҳамин одамизод мегаз ма ҳамун батлтона идоф ӯ батле ки ҳамун якум бор шумо карда буден ӯра тамошо кардам ба баъди вай як дута батли наврӯза тамошо кардам бо батли хта тамошо кардам шодӣ хиёл мекунам ҳамухали батл шумо наметонем падават карда и фикри май батле ки ҳамун якум бор мисол чӣ хали меган грязный батл буд ку ҳамухали грязный батл ба фикрам намешава барое ки баъди ӯ батл ма батлотона дидам калон шидагиен хали батли калонӣ мешавад ба фикрам на серьёзных чӣ меган темпах баъд як чизга ки ҳамин рӯбарӯ дикаш шудан ҳамин ҳафтааш кардан ҳамин хича онҷо як гудакбозие 1000 сини калонӣ мезанем баъдиш мисол мумкин бичирта ягон сини мақсад гудакбозию ягон мақсад чи не ки асос қоида қонун ҳамин чиза мақсад требовад мекунад маҳорати сухан батл 2 нафар ва як аз молиб шаванд майоӣ сия мешава 28 числа не ягон чи гудакбозӣ меган ай рӯзе ки ҳамин батл худ вообще умуман реп сар шуда буд ҳамин репа гудакбозӣ мегуфтанд не ки гуфти дигаро ки шукрона гудако калон шиданд ин овози ҳар як репое ки гӯш мекунид хеле фикр дамерай хай короче чё-то скучно гузаште сайкати шумо рӯбарутон надеюсь ки 28 хали скучни намешава бачаҳако ҳама каса рӯзи 28 апрел соати 12:00 батл ба фикрам охирон реванш байни шодӣ ва биёи хеб бигем шнапс vs навик mc
بیایم با فکرم برای که این باتل دیگه تکرار نمیشود. درآمد 50 سومون همه کسا 18 تومن داریم. چه مخلصی نوی که چه مخلصی شناپسی اگر همین ویدیو را نگاه داری غیر تماشای همین ویدیو را که پراسموتر کردی همون سیلکای در تگ همین ویدیو بدگیرم بدرو یا برام خیلی کلیک یا برام جا بدرو تمام کاروچی مارا اون آدم ایکس بد نگه که مخلصاتون سستای پادپیسچیکاتون سستای بازی نکنین کسی بازی نکنه پروست همونجا دروی پاسیشن نکنه که مقصد زوری ما در سودیا برسه سه سودیا شما تمام باقی سربلند و خانه آباد باشه 18 داریم تا 28 ده گون گپ داشته باشین بگین تمام همونجا گپ چپ چیزی هست همونجا بازی مقصد مبارک باتل ما اون تما دیگه هم بود از کاتی تمام قچاقچا کم کردیم که ساعتاش میکشنه که مسئله باتل ما نمیخوام زیرا هم گپ که بگم یا کی هم نمیخوام همون 28 ده برادر چیزی هست یا بگیم میمونه بفهمین درش بگم خمیرا و درس کم کردن نفر گپ نیست رحمت